ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. имрӯз бекортаршнем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. неки бисёр видеои зурай бардро ана заминҳои фурӯшӣ ҳастай хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. марҳамат видеои имрӯзара то охиша тамошо кунем бардро ана хона замин квартираҳои арзон ҳастай. боварӣ дорам ки нархҳошон бардро шумода маъқул мешава. аз куҷое ки хона замин квартира бардро мисол намемонам дар комментария бинависед. ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда ёфта барои шуморо реклама кунам. ва касе ки хонаҳай мошина чизе барои фурӯш доред нами рақамҳо танҳо ана имо ватсап шудароӣ кунед, мо реклама мекунем дар видеои оянда. як дона лайки бепала биҷихен, касе меҳмонен подписатсия кунед. рафтем. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай я 3-4 рӯз пасаш айзону поён бардро почаш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. айнукои чилекш бардро сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай, почаша айзону поён бирид. янч хеле даст дар видео дидесен бардро. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаҳай 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас касали припадка мешава. ана балнисаш мебарам бардро. духтуро мегӯянд ки асабошам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд имконият дошта бошанд ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечасподиянд дар почаш. хай бардро мисол ин вақта бояд и додарак раҳ бигарда. хай сабабе ки ҳамин почашам хеле раҳ гашта наметона. агар бардорои азиз хоҳаро апашко чанд мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд дошта бошанд, ҳамиқа мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянша. хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунед. дӯстони азиз, якум эълони имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, кӯчаи Дусматов, айкули роҳатӣ 300 метр поёнтарай. 8 сотиқ заминда 4 дархона, як калидор кардагия, ремонт дора. ана ҳоҷатхона доштай бардро, ҳамомаш дар дирншай, ҳуҷҷатош 100%, свет ҳастай, оби водопроводиам дора, оби чоҳ ҳам дора, гирди хона маҳкам, замини корамам бардро доштай, мисол барои ягончи коридан. нархша 420 000 сомонӣ мега арзонам мешава, ё ба квартира навастройкаам боша болои сум битен мешава гуфтагиай. хулоса бардро номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, анаи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Испечак 2. сехонага дар 2 этаж қарор дорад, 54 квадратни метрай. назди бардро мактаб Садиқ роҳи Калонай, байни масҷиди Мехкалон ва бозорчаи Зарафшон. ҳами территорияда будай ову свет атаплени дора бардро, мисол ана хонаи гармак ремонт дора, медрои зиндагӣ кардан мегирӣ, фақат ҳами пуламети бардро тамом. нархиш 500 000 сомонӣ мега. сехонагай дар ноҳияи Сино шаҳри Душанбе 500 000 сомон мумкин арзонам куна. номерои телефонаш аст, имо ватсап дора. дӯстони азиз, мегзарем ба хонаи навбатӣ. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, саршавӣ Мачитон. 6 сотиқ заминда 7 дархона кардагие бардро. хона чӣ хеле десен хонаи хушрӯ фасон деэтажа. ана кухни дар дирншай, ову свет ҳаст, гирди хона маҳкамай, қариби хона да мактаб ва дигар чизорам мисол наздикай. нархша 300 000 сомонӣ мега, мумкин ягон сомонша арзонам куна. харидоро занг бизанед. бардро мегзарем ба хонаи навбатӣ. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ, пишти бозори Султони Кабир бардро, пишти бозори нави Султони Кабир ва бозори Кушониён. 8 сотиқ заминда 3 дархона, як калидор кардагиай. ҳамон бардро дар дирншай, ремонт дора, ову свет ҳаст, гирди хона маҳкам, дарвозаи калони хушрӯам дора, ошхона ва анҷомхона отделни ай. бо як меҳмонхонаи дигаам доштай бардро. нархша
$70,000 мега бо савдо ҳам мешава ё ба новостройка квартира алиша мешидаед дар шаҳри Душанбе. номери телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, ана ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Чорбоғ. ана 4 сотиқ замин да бардуру д дархона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт дорад, д дархона баня мисол бидай, фундаменти забораш рехтагиай, ана документош 100% харидорои аниқ занг бизанен гуфтагиай. нархиш 130,000 сомонӣ мега бардуру арзонам мекна. номери телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед. бисёри бардорон ҳамистабданд ки аз ноҳияи Данғара ягон хонаи заминии арзон шава монед. бардорои неяк хонаи фурӯши дига чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар ноҳияи Данғара 8 сотиқ заминда 3 дархона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт дора, хона 3 дархона доштай, ҳамом дар дуруншай, об дора, светчам ҳастай, қишлоқи ана қирқсой бидай, ҳози маҳаллаи 16. ҳуҷҷатош 100%, нархиш 90,000 сомон арзонам мешава. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Леваканови пешинаш Сарбан 4 сотиқ заминда д дархона кардагиай. хона ремонт дора бардуру. соҳиби ҳамин хона мега ки меҳмонхонааш 8x4, хонаи дигариш 8x3, калдор 4x3, баня 2x2, кафел дора, консонер доштай бардуру, ҳамаш созай, нав сохтагӣ бидианша. нархиш 170,000 сомонӣ мега, арзонам мешава. бардору монданам бо шишени хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5-10 сотиқ заминда д дархона кардагиай. соҳиби хона мега ки ана хонаҳо ремонт кардагиай, д дархона бидай, кайлдор, ҳамом дар дирншай, анҷомхона, аловхона, ҳезмхона, оғил, гараж 10 сотиқ замин, ҳамоми тобистонаам дора, ана ҳавлиш бардору ови нӯшокӣ бо насосам доштай. нархиш 156,000 сомонӣ мега, арзон алиш мешидай. дар ноҳияи 5 бардору занг бизанед. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат 6 сотиқ замин да бардуру д дархона кардагиай. хонаҳои парадавози нада сурат астай. немди дархонара кардагиай бардуру 6 сотиқ замин, ана хонаҳо коробка бидай. соҳиби ҳамин хона мега ки ҳавлии фурӯшӣ деҳаи Истиқлол дай. деҳаи Истиқлол бардуру, нархиш 99,000 сомонӣ. дар шаҳри Ваҳдат тарафи Истиқлол да 99,000 сомон бардуру занг бизанен. 6 сотиқай д дархона. дӯстони азиз, мегзарем ба 10 миллиони имрӯза. агар тамошо кардеса бошем, бига ҳо ака тамошо кардесем даҳом шуде. бардури квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар пештара Қурғонтепа. як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 45 квадратни метрай. дом бардуру новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки дом новостройкаи шаҳри Бохтар да Метурсунзода кардагиай. дом бардуру тамом шудагиай, ремонт мекунӣ, медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд, харидори аниқ да бо арзон мешава. нархиш 163,000 сомон, арзон алиш мешидай. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷан. як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай. шаҳри Хуҷан бардуру ана 13 микрорайонаш дабдай. домои пешинаи хона бардуру ремонт надоштай. соҳиби ҳамин квартира мега ки дари берангира оҳанӣ часпондагие, ана кришаш шифр қатӣ бидай. нархиш 160,000 сомонӣ. харидорои аниқ занг бизанен, мумкин арзонам кна. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага дар 3 этаж қарор дорад, дом новостройкаи бардуру. соҳиби хона гуфтагиай ки хонаи ҳуҷрагаи фурӯшӣ, кухни, ҳамом, мисол ҳоҷатхона доштай дар поёни корвон, пеши пост, назди роҳи калон, ову барқиш доимиай. нархиш 153,000 сомонӣ бардуру, арзонам мешава. маълумоти бештар бардуру занг бизанед.
дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд, чорхонага дар 4 этаж қарор дорад, 64 квадратный метр, кӯчаи Борбад Д В кадагиай. думои пешинаи бардро хона ремон доштай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ 4 ошёна дабдай, чорхонага таъмири миёна, дорои балкони калон. Нархиш 170 000 сомонӣ, арзонам мекна, алишам мекна. номарои телефонаш аст, харидоро занг бизанед.